ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Умедвор ҳастам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед навори имрӯзамона аз анам хел сагчаҳои хушрӯ сар кардем. Иҷакати Мансур камтарак берун прогулка биромадем. Ҳаво беҳади бад хушрӯ, офтобак, ранги ҳавои баҳор барин. Не ки имрӯз хунук додаги аст, бегаҳиҳо гуфтанд хунук мешава бодаҳвода. ва ин ҳами сагчаҳои хушрӯра дидим, дар фикрам як идея зад, ки дар бораи ҳами каресо чӣ хел ҳайвонота нигоҳубин мекунанд, ба шумо камтарак маълумот диҳам, бигем чӣ хел тарбия мекунанд, умуман барои ҳайвонот чӣ коро мекунанд, камтарак мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. Анам хел дӯстони азиз, ҳар гуна суратҳои сагчаҳои хушрӯра монда. Ман баҳри шумо чизе ки медонам дар бораи ҳамин каресо чӣ хел ҳайвонота нигоҳубин мекунанд, тарбия мекунанд, баҳри шумо мегӯям. Пеш аз ҳама гуфтанӣ ҳастам, ки дар сатҳи олӣ нигоҳубин мекунанд, новобаста аз он ки вай саг аст, пишак аст, чӣ гуна ҳайвоноте ки ҳайвоне набошад, вая дар сатҳи олӣ нигоҳубин мекунанд. баъзе аз замин каресо оиладор намешаванд, фарзанддор намешаванд. ҳар гунам хел сагҳои умуман гӯем ҳайвоноте ки дар хона нигоҳубин карда мешавада, гирифта ҳамчун фарзандшон аз хурдӣ тарбия мекунанд. ва бовар кунед, одам дар ҳайрат мемонад, ки чӣ қадар ё ҳамин ҳайвонота эҳтиром мекунанд, нигоҳубини хуб мекунанд. Одам бовар кунед дар ҳайрат мемонад. Дар бисёре аз давлатҳои дунё, аз ҷумла дар ҳамин Тоҷикистони худмон, ба сагу пишаку ҳайвонот беҳурматӣ баъзеҳош бисёр мекунанд, ба дарё мепартоянд, дору медиҳанд барои мурданшон, не ки иё мисли ҳамин одам нигоҳубин мекунанд. Мегӯянд, ки ваям мисол ҷон дорад, ягон коркуниша ваям ҷонаш дард мекунад гуфта беҳад нағз нигоҳ мекунанд. Барои сагу пишаку ҳайвонот алоҳида балница ҳаст, ки ягон касал, ягон чишид бурда табобат мекунанд уҷада. боз ҳар хел салонҳо ҳаст барои ҳайвонот, ки уҷада бурда ҳар намуд причёска мекунанд, бигем хушрӯ мекунанд. Инчунин марказҳое ҳаст, ки ба ҳамин одамон, мисол одамое ки сагу пишаку ҳайвонот доранд, дарс метиҳанд, курс, мисол чӣ хел бо ҳайвонот муносибат карданам мефаҳмонанд, бояд чӣ кор кунӣ, ки мисол гапгир шаваду ҳар хел анам хел курсҳо мегзаранд. боз ногуфта намонад, ки дар бисёре аз магазинҳо вақте ки медуроӣ алоҳида ҷо ҳаст барои хурду хӯрок ва либосвории ҳайвонот. Каресо барои сагошон, пишакошон либосворӣ мехаранд. Гӯем аз расход кардан барои ҳамин ҳайвонотшон наметарсанд. ҳар намуди витаминҳо барои саломатиш мегиранд. Тез-тез балница мебаранд барои просмотр гузарондан, ки саломатиш чӣ хел боша гуфта. қариб ки дар Корея, дар кӯчаҳои Корея бигем, сагу пишаки бесоҳиб ки ҳамхел мегарданд, дида намешавад. Агар ки бошадам аз тарафи давлат ва ё ягон шахсои хайрхоҳ бигем, гирифта бурда ба марказҳое ки ҳамхел ҳайвонои бесоҳиба бигем нигоҳубин мекунанд, ҳаминҷода месупоранд. Ва касое ки безеб муносибат кунанд ба ҳайвонот, ҳатман ҷарима месупоранд ба давлат. дӯстони азиз, иҷара бинед, агар ҳайвонотшон гум шавад, аксша дар ҳама ҷо намхел паҳн мекунанд, ки касе ёфт ба ҳамин номро занг занад ва албатта ки дар муқобили ёфтаншон маблағ метиҳанд. Дар худмон бошад, агар одам гум шавад, ҳамхел сурат мечаспонанд. Кореяда бошад, сагу пишакошон ки гум шавад, ҳамхел ҳама ҷода паҳн мекунанд. бисёр аҷиб аст. Хулас, дӯстони азиз, ин буд камтарак маълумоте, ки ман дар бораи ҳамин ҳайвоноти Корея медонистам. Ҳамаша ба шумо гуфтам. ҳозир бошад тарафҳои хона рафтестем. иҷаданам хел як семечкаи корейский тоҷикӣ бигем ёфтем. пеш вақт мегирифтем, беҳад бемазза буд, ширин буд, ҳар хел мазза дошт. ҳозир боша як магазинда гирифтем, беҳад шӯраки бамазза. нам хел прогулка карда тарафҳои хона мерем. давоми влога бошад, хонада идома метиҳем. бо мо бошед то охирша тамошо кунед.
آیا ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ آیا ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم کی بی مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه؟ کی بی مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه؟ آیا ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ تو امشب آمدی خوابم سرم را سیله کردی تو امشب آمدی خوابم سرم را سیله کردی زیدی داری تو من شادم تو باور میکنی یا نه؟ زیدی